салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро запчастҳои мотоблок, мотоблокҳои бензинӣ, мотоблокҳои дизелӣ, любой намуд мотоблок аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон барои шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо аз шумо ҳамиқа хоҳиш, барои ҳамиқи меҳнатҳои мо ҳамия дона лайка бародаро биҷақе. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед, моро ниҳамайда пеш бирем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамони ватсаби ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло ман навака инаш алҳамдулиллоҳ соз шидам. аз пага иншоалло чизои шуморо баҳри харидоро пешкаш мекунам. худо нигаҳбонтон боша бародари азиз. курси дунё дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. ина бародаро мотоблок қарор дорад дар ноҳияи дар шаҳри бохтар. бародаро бахши шаҳри бохтар, қурғантепа, заминҷифкунакай бародаро айрасия овардагия мефурӯшмаш бо дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега. И 188 ё 86 бародаро мотоблоки беҳтаринай. нарша 11500 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ина бародаро 11500 сомонӣ. касони харидор бошед ё нашуда ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародари азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. мотоблок Selina MB 1301 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 13 қувваи аспа дорад бародаро. ҳамаи маълумотиш дар амин рӯи экран навистагия, чӣ дора надора, ҳамаи чизаш дар амин рӯи экран навистагия бародаро. нархша 19000 сомонӣ мега бародаро. 19000 сомонӣ мега. чанд амуд ба филми худаш ҳамин мотоблок мефурӯшад. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро мотоблок қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. мотоблок навай мега. ҳамин соҳибаш гуфтагия ки навай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша 18000 сомонӣ. нархи мошин мега бародаро. неки мотоблок хай пулша кор мекунӣ, охи я сӯзонда иншоалло пулша кор мекунӣ. ина мотоблока бародаро хутон бинед дар ҳолати хубай. 18000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед бародаро, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. ина бародаро дутта мотоблоканд, 12 қувваи аспа доранд, ҳамаш 100% дар ҳолати хубай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дизелниам бародаро 188 ай 12000 сомонӣ сар мешавад. чанд амуд чай ба фикрам дами ҷои ҳамиё бародаро. касони харидор бошед, нашуда ин мотоблокҳо фаҳмидан мехоҳед, бародарои азиз, нав пачкаҳанд. рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. мотоблок Агат қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод. бензинияй бародаро. мотоблок айрасия овардагия бародаро. ина плукш қатишай. нархша 7000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. 7000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. нави хубай бародаро. нава ина плукшам бинед. касони харидор бошед, нашод мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. мотоблок бародаро дизели мотоблокай, моделиш CZ1100 қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. 15 қувваи аспа дорад. фреза қатиш дорад бародаро. ҷифкунак плуг алоҳида мефурӯша. бо ҳамин акамон алоҳида мефурӯша. комплект фақат фреза дорад. нархиш 21500 сомонияй. хай 15 қувваи аспа дорад бародаро. ина мотоблокро хутон бинед. заводиш дар амин Ҳисор. касоне ки харидор бошед, нашуда ин мотоблокҳо фаҳмидан мехоҳед бародари азиз, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро мотоблок Honda қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. мотоблок Honda навай мега. 9 сила қувваи аспа дорад. азерасия овардагияй навай мега. ина состоянии шуа бародаро хутон бинед. дтан ё намедонам чанд тан. ина нави шуа хутон бинед. 6200 сомонӣ шу мега. 6200 сомонӣ шу мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ина бародаро ай 6200 сомонӣ бо савдо карда мешидааст. касони харидор бошед, нашуда ин мотоблокҳо фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. мотоблок моделиш 186 10 қувваи аспа дорад бародаро. мотоблок навай қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. ин бародаро мотоблок ман худам ҳамитари дар Тоҷикистон доштам, ҳай мекам, кайф мекам, замин ҷифт мекам, беҳад мощнияй.
нарша 11400 сомонӣ мега, навай мега, бо савдо карда мешавад. ина мотоблока бародаро худтон бинед. ма доштам айҷош заводид мешид, ҳамирам айҷош заводид мешавад, аккумулятораш. касоне харидор бошед бародарои азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. ина бародаро мотоблок салош ай мошин задагиянд, қарор дорад дар шаҳри Истарафшан, дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад мега соҳибаш гуфтагия бародаро. нархаш 8000 сомониш мега, 8000 сомониш мега. конечно бо савдо кардан мешавад. касоне харидор бошед ё нашуд ин мотоблокҳо фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, рақамҳош доими рӯи экрана, ай любойташ занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат бародаро, занг занед. мотоблок бародаро қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, 100 ай мега ҳамаш. беҳуда занг назанед, харидори аниқ занг зана бо муомила дорад. оҳ бародар, ина фаҳмиде чӣ ту мега, харидори аниқ боша мега занг зана, илтимос мега беҳуда занг назанед. нархша 6000 сомониш мега бародаро. конечно бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро мотоблок дизелни қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент, 15 қувваи аспа дорад, навай дизелния. ина ҳамаи маълумоташ, қатиш чӣ дорад, чӣ қатӣ фурӯхта мешавад, дар кадом номро занг занед, ҳамаш ин худаш соҳиби ҳамин трактор дар ҳамин рӯи экран бародаро ҳамаи чиша навистагия, қатиш ҳамаи чира дорад. 4 скорсабд аст бародаро. нархша 25000 сомонӣ мега, қатиш плук ҳам дорад бародаро, плук шина. ҳамаи маълумот дар рӯи экран бародаро. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро присеб барои мотоблок қарор дорад дар шаҳри Душанбе. присеб навай мега, 500 кило бор мебарад. нархша 3500 сомонӣ гуфтагиай. конечно бо савдо карда мешавад. ина присеб ҳамаш созай навай мега. касоне харидор бошед ё нашуд ин присеб фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. мотоблок қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бензиния бародаро. ина худтон бинед. ин барои дуруни ҷуборои помидор, бодринги ки клан кардан намефорад бародаро, барои анамутари чизоай. нархша 5000 сомонӣ гуфтаисад, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. мотоблок қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро, 7 қувваи аспа дорад, пачкаҳан мега. мотоблокҳои пачкаҳан бензиниан бародаро, 5600 сомонишу меган. ина арзон, 5600 сомонишу мега. ҳар як донаша 5600 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. ду намудай, ин намудша 5600 мега, уша намедонам. касони харидор бошед бародарои азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. мотоблок қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро, ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад, фақат кор мекунӣ мега бародаро. нархаш 8000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. ин аз мотоблока худтон бинед. хай нав нестад, миёна ҳай бародаро, састяниш миёна ҳай. касони харидор бошед ё нашуд ин мотоблок фаҳмидан мехоҳед бародари азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат бародаро, мотори мотоблок нави пачкаҳай бензиния, нав айрасия овардагия бародаро, 7,8 қувваи аспа дорад бародаро. нархшам арзони созай, 1800 сомониш мега, бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. нави пачкаҳай бародаро. касони харидор бошед ё нашуд ами мотор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. мотоблок 186 қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 10 қувваи аспай навай бародаро, ай Москва овардагия мега, нави пачкаай. ина ҳама бештар маълумоташ дар ҳамин рӯи экран, ҳамаи чӣ навистагия бародаро, беҳтаринай, навай трактор мега. нархша 10000 сомонӣ гуфтаисад, бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. ай 10000 сомонӣ. фреза дорад, дигар чизорам дорад. ин рӯи экранда ҳамаи маълумоташ навистагия бародаро. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат бародаро, ин аз запчасҳое ки дар шумо дар кора барои мотоблок. инми бародар любой намуди запчаса мефурӯша. ай 173, 78, 86, 88, 90, 92 ҳамин намуд любой запчаса мефурӯша. ай 10 сомонӣ сар мешавад запчасо.
бензиния, дизелия, любой намуд запчаст мефрӯшад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. касоне ки харидори запчаст бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг бизанед. Марҳамат.